Салому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Каронфилм. Спонсори имрӯзаи мо 1xBet. Ссылка ки дар комментария мемонем, марҳамат, дароен, регистрация кунен. Касе спорта мефаҳма, бозӣ кунен, бурд кунен. Набоша, мо видеоро сар кардем, рафтем. Эй гӯсфандо, шумо куҷо шудед? Аз пушти шумо беақлҳо шуда ба хостгории ҳиҷрӣ дер мемонем. Акай Канъон, мо як кори хурдакаке дорем, моро иҷозат де равем, а? Чӣ кор доред? Ака, мо як кори махфӣ дорем. Эй харбача, магар ман ба шумо нагуфта будам, ки аз духтарҳои Азмӣ дур бошед, а? Ака, мо ба ту не Азмира гуфтем, не духтароша. Ту якҷо хил кардӣ, ака. Яке, ака, духтарош тенҷи бадай. Ваё моро дӯст медорам, мо бо ваёро дӯст медорем. Акай Канъон, ошиқонро ҷудо накун, а? Алане. Ҳашаротҳо, агар шуморо як бори дигар дар атрофи духтари Азмӣ бибинам, пеш аз ӯ ман шуморо мепаронам. Маро бо вай девона сар ба сар накунед. Ибра гумша. Ман ба транамик нестам, ҳайвон, фаҳмидӣ? Аммо аз духтарҳои Азмӣ дур мешавед, вагарна ҳар дуятонро медонед чӣ кор мекунам, а? Ошно, ин бобои Қодир аниқ ба ҳиҷрӣ духтарашро ба осонӣ намедиҳад, вақташонро зиёд мегирад. Акай Канон дер меояд. Боҷа, ҳозир ҳардумон берем бо духтарои домло Азмӣ ба ҳазур цвида. Ошно, нашунидӣ, акай Канонро мекушам мегӯяд. Боҷа, ишқ худаш одама мекиша, мефаҳмӣ? Э Шавкат, агар Азмӣ боз моро дастгир кунад, он замон чӣ кор мекунем? Ё худоё, агар ман аёҳан метарсидам, дар поезд савор намешидам. Шавкат, хеле шудааст, ки ба поезд нанишастаем. Метродам нашидай? Ҳар дуяш як чиз нестам. Як чизам. Ишам ба оҳан сохтаган, ушам. Е бача, чӣ нигоҳ дорӣ? Э бародар, чӣ нигоҳ дорӣ? Бо касе монанд кардӣ, а? Монанд накардам. Агар каме дигар гузаронӣ, туро ба касе монанд мекунам, ки худатро намешиносӣ. Чӣ мегӯяд ин, а? Чӣ гуфта истодаи, а? Чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфта истодаи? Ҷигирором, э бадбахт, ҳеҷ хеле гап занӣ, ай? Ту дар маҳаллаи мо бо ба сари моро зӯрӣ мекунӣ, а? Нагузаронед, ки ҳар дуятонро ба дарун мепартоям. Ба дарун мепартом гуфтаистай, хонаро дар назар дорад. Ҷура маҳбасро гуфта истодааст, ин полис аст магар? Полис? Хеле афти хӯдака дар полис кор мегирад. Иншолло нест, чунки нав аз маҳбас баромадаам. Сами беақл, ту сафсата нагӯ, ман полис ай 1000 метр биним мешиносам. Писарам, шумо ким ки бо мо бояд воймакада гап зада? Ту бародари калтакелас Шавкат нестӣ магар? Бале, Шавкатҷони асалиям. Э, ино маро якҷо медонам? Фикре надорам. Ту ҳамкори Суқроти ҷинояткор Самӣ. Шумо чӣ хел якҷоя рафиқ шудед, ҳа? Хайр, тақдири мо ҳамин будааст. Тамом, бародар. Ту инҳоро аз куҷо медонӣ? Агент ҳастӣ? Дигар аз куҷо донам? Полисам ман. Полис ҳастӣ? Комиссар Мурод. Самӣ ҳар ду бари руд сиёҳ. Ин одам полис набудааст, ин одам комиссар будааст. Шумо бай мекардед, яъне комиссар Мурод, аз шиносоӣ бисёр хушҳол шудем, ҷаноб. Ҷаноби комиссар, бахшиш, ки ранги одам шинос нашудем. Ман ҳозир рафиқма гӯша мекашам. Ту гӯши киро мекашӣ? Чӣ гуфта истодаӣ? Сами бадбахт, дам та бигӣ, ма гапа то дудесам. Ё худоё, ҳайвони ту намефаҳмӣ? Дурӯғакӣ бихан, ҳайвон. Узр мепурсам, рафиқ комиссар, ин рафиқи ман бисёр бачаи хубай. Рожаш ҳамихе противный, не ки дарунаш ранги оина софай. Торат мекунаву не ки намозоша намехона. Э бадбахт, ягон чӣ бугӯ, гапҳои ман тамом шид. Яъне мухтасар карда гӯем, ин бародари ҷонам гуфтанӣ аст, ки полисон тоҷи сари мо ҳастанд, нисбати онҳо эҳтироми беандоза. Ана, манам ҳамин гапа гуфтанӣ будам, не ки бадбахт пешаи ман гуфт. Аз одами хиёнаткор эҳтиром намехоҳам. Кӣ хиёнат карда? Э, мардак, ман он каса хиёнат накардам. Мо ин хел накардем. Ба калтакелас хиёнат кардӣ. Кардам, аммо худам шиштам. Ғайр аз ин, калтакелас гуфтаги одам ҳам бегуноҳ набуд. Аз пасаш гап задан хуб нест, аммо ҷинояткори вазнин буд, яъне. Мега, ай пасаш гап задан хуб несту бо бадбахт ай пасаш гап задеста. Э, ҳайвони бадбахт, чӣ хеле буд набуд, ӯ бародари ман буд. Ай паси ӯ гап назан, ки бин. Э, рафиқ комиссар, аз бародари ман ягон хабар ҳаст? Албатта, ба фикрам, ки ӯ зинда аям, бародар. Чӣ хел зинда ҳаст? Савол додам, ки зинда аст, яъне зинда аст, намурда аст, ҳа? Одами мурдаро боз чӣ мепурсӣ? Мурда аст? Чӣ бача, Шавкат? Мурда аст, мегӯяд. Яъне инро гуфта мехоҳад, ки то ҳол ҷасадаш пайдо нашуд ку, барои ҳамин ӯро пурсед. Илтимос, намурда аст гӯе, бародарам. Мурд, мурд. Намурда аст, бародарам. Бародарам кай мурд? Намурда. Дарди Шавкат бисёр вазнин аст. Ҳоло ҳам дарди бародар мекашад. Аниқ вай авлад зинда аст. Худо агар ҷонамро нагирад, ягон рӯз аз ягон ҷо мебарад. Иншоаллоҳ. Хомӯш истед. Фикри туро касе пурсид? Бо шумо ҳеҷ ба гап даромада наметавонад. Мегӯям, оҳиста оҳиста суҳбат кунем, аммо доим зид мебароед. Рафиқ комиссар, дар бораи бародарам ягон хабаре шавад, ман ҳамин ҷоям. Шавкати красавчик гӯяд, ҳама мешиносад. Лутфан маро хабар диҳед, майлаш? Хуб, рафта гум шавед. Ана, гум шудем. Ҳоло ҳам ҳамин ҷоед? Иҷозати шумо бошам, мо дафт мешем, комиссар. Хайр, рӯзатон бахайр. Инсоф, девона будам. Саги газанда.